دوستان عزیز سلام علیکم. بلاگ امروز سر میشوه از سخاوت. نگاه کنید اومدم سالن ده پاکت در ماشین مونده رفتن. گفتم که نه زنگ میزنیم رمنا میگه ها فهمیدم پاکت مونده. اومدم اینجا پرس کردم یه دینا دیر کردم دیگه نرفته بود. این روز اومدم انا چی میشه پاکتم مونده. هم خیلی گرمه ساعت 9:30 که به حد گرم. دوستان عزیز امروز ما خیلی گفتم طرفی وحدت رفتیم. دخترم اونجا کار میکنم. انا ماهیرا اومده که شرانسکی را شرکت اتمی رفتیم. همون دخترکه یا بار آفیس شوینیم. انا کار برو چقدر اینجا رفتیم. اما کسا اومده مریم ماهیرا ایسا برچه دیده تاکسی داشتیم. اونجا رفتیم طرفی دو minut پس уже میرسیم. خلاصه دختر رو شیشتیم در اینجا کمتر گاو زدیم صورت گرفتیم که رفتیم با کجوی دیگه اینا شهری وحدت کدام که وحدت چند قیاد کده مرحمت خانه های فروشی. دوستان عزیز اینجا اومدیم شامی وحدت. ما در عبید اومدیم شام. یه را دیده چه شمولا چه کم داشت. دوستان عزیز رسیدیم در صدبرگ. اینجا که باید چی بریم. مریم میگه مشموره میگیریم میبرم و مریم میگه مشموره چی میبرم. مغازینی چی گفته عربون پاپلینگیری از همجا میریم. مریم گفته که با اومدیم اینا مغازینی ابریشی پاپلینگیری یعنی یا تایورا که خوش بودی یعنی که نه نه خوش رو выбор кадестай мохира намедонам я 10 карта гирифт чико мекунам 10 тара ман намедонам ай уна пардоро гирифтам пардор ида чӣ тор ка боша айнаи фиолетови гирифт айнаиё гирифт дина сешанбе буд бароя мида чикош кунем ин сиёҳае мега иниё саузан ё да назари ма духтаро сиёҳа ин сауз нест ин сауз не сауз ина сауз ин мега ки ам ё сиёҳа да назари ма ё сауз тофтисти. дӯстони азиз баъди магазини материал рафтем. хайма ягон тона хардам моира 7 гирифтак омадем кафе централ дига да як десерт бихӯрем гуфтему амҷода маслиҳатамона кунем. омадем амҷа ман нигоҳ мекунем ма дафтар ма наёвардам дар мошин мондай. вой бар ҳоли мо. дӯстони азиз одамое ки навай ташкилӣ омада будем ба рӯи стол видео кардам бо омадем ширинӣ хӯрӣ инҷа салат хӯрӣ инам хеле салатоша хӯрдем мо ки навай ташкилӣ омада будем. дӯстони азиз наконец-то мо тонировкаро ирӯз кардем. барои ки дар гармӣ бетонировка вообще намешава гашта. мо қирғизистон рафта будем канда будем шонада бако айсар кардем ва имрӯз дӯстони азиз мо дар мағозаи пайкар ёвар қарор дорем. имрӯз мо ёвар омадем барои ки дар пеш пайкар уже ҷои мошин монда набуд. гуфтем биё ёвар бидроем чӣ мегирем. дӯстони азиз ман дар хона дастига ба овқотам намехӯрам чанд кашид дар беруно мехӯрам. баъд дар хона фақат ягон мевагӣ кофе ягон ширинӣ тамом. духтароро инҷа бинем ежевикаи усолам хеле буромада буд бо буромада қодария яки даҳанаш фия иша иёш майдаҳа кану наиш лози ценник мемонаша мезанаша ежевика гирифтам. малина рабинем ина малина 24 сумда арзонда. ҳай ина ирӯз дӯстои азиз
выбори пайкар бисёртара ҳаёвар камтар иҷода камтар чиз мегирем кофе мегирем ода медонам чӣ бигирам ягон чизи болаззат ва ба тарафи хона равон мешавем. дӯстаи азиз инами ужинимай обед ма пастая наҳоҷи вақтои охир чихештестай вохӯри плотно мехӯрем уже бегаҳда намефурам фақат мева мехӯрам тамом инам хеле короче нигоҳ кунак ма чӣ рафта будам чӣ номаш бишкек рафта будам инами шляпара харида будам гуфтам ки ба қайроқум меом дамгиридам мегирам сурат мегирем гуфтам дар қайроқум дига аёд монам буромад шляпамонро гуфти раҳмоналӣ аки шляпа обратно бояд қайроқум равад охири моҳи июнда чанда сурат гирифтам дар кори қатӣ духтарако вайрус обучения гузарондаиста будам баъд як бори як одам савол дод ки ай чӣ шумо ҳамин бизнеса оғоз кардем духтаро ман чӣ бигӯм якум боре ки сар кардам бисёр ман боварӣ надоштам чанд қа кор накардам хай вақте ки ба боварӣ пайдо кардам ду пачка байнам хали паста харидагим пастаи чортага вақт намедонам 50 сум будам қабудоз ягон 100 рубл қиматш дагад ду пачка харидам байнам хай кушодам якша хунда гирифтам дигаро шояд 6-7 хоҳарам дадодам хоҳарма мерафт ҳама марако баъд ҳамсоя активни рангихташ ҳама марако миравам камтарям буд манам мерафтам бисёр ман ҳар ҷо намерам ба хотири ки корум фақат берунда буд бафтум амира мебарӣ данао метӣ дайнаи метӣ ва истифода баранд баъд мада отзыви реальниша мегӣ гуфтам ана бепул мафтум бепул баъд хулоса додум бурдак ба чанд пас умей ба чӣ шид махқул шуд ба хлеҳо заказ кардеся ма регистратсия кардам шуд ҳамин паста қатӣ дар атоми бизнеси худтона оғоз кардан просто беҳад осона ҳам расходи зиёд нестай мисол якта чортага мехарӣ якташа худада мегирӣ агар новичок бошӣ 3 просто падари одамои наздиката ва бин ки чӣ хел маъқул мешава шуд реально пастаи зурай бойни хеле полоскаи савз доранд и чизое ки полоскаи савз доранд экологически чистый продукт сифати олидараҷа якум борда дандонои ками вайронан якбора мекунанд ҳамин чизои атомиам хеле бисёриҳо хемохема мехӯранд мегӯянд якбора шидам лично худам тараку вақтш давайда кинда да ҳар соли навмад да школьник больница будагда ҳамҷода хоб будам гурдовам дард мекард ба намедонам калон шудам дига ман ҳамин чиза эҳсос накардам вақте хемохема тариф кардан ман хӯрдам як ҳафта ҳамқа қариб мурм айдастаи дарди гурдара ба гуфтанд ки як ҳафта дардота рӯ меёрад пасаш ҳамам хале як хело мегиранд мегӯям ва дандонам ҳамқа хун кард ҳо вай барои ки тоза мекунам ана баъд ҷосниёро барқарор мекунам сифати нағз дора ва новичокое ки видеоро тамошо мекунем метавонем бизнестона анами паста оғоз кунем